Меҳмони навбатии барнома нафаре ки наметавонист ҳунарманд нашавад, чунки дар оилае ба дунё омадааст, ки ба фикрам дар он ҷо ҳама ҳунармандон таваллуд мешаванд. Комилҷон Зарипов, хоҳиш мекунам, як кафкӯби дӯстони азиз барошон. Ташаккури зиёд. Мухлисонатон мегӯянд, ки шумо клипҳои нав кам мебароред. Чун мегӯянд, ки шакара камаш хуб аст. Яғноб бамурам, яғноб регистона, ишқи духтари яғноб балои ҷунай. Барои чӣ бо Ҷаҳонгир ягон дуэт намехонед? Баъзеҳо мегӯянд, ки муносибататон он қадар хуб нест. Ин рост аст? Шояд дар оянда як таронаи якҷоя албатта ки сароем. Эй ҷони ман ватан, виҷдони ман ватан, эй ҷони ман ватан, виҷдони ман ватан. Салом, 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 шунавандагони гиромӣ, бо шумо ҳастам Рафаэл Гулов ва ин аст нашри навбатии шоу барномаи муҳити зинда аз мавҷи 95,5 FM радиои нав. Ва меҳмони навбатии барнома нафаре ки наметавонист ҳунарманд нашавад, чунки дар оилае ба дунё омадааст, ки ба фикрам дар он ҷо ҳама ҳунармандон таваллуд мешаванд. Комилҷон Зарипов, хоҳиш мекунам, як кафкӯби дӯстони азиз барошон. Ташаккури зиёд. Шумо Комилҷон. Имрӯз Комилҷон Зарипов баҳри шумо ҳунарнамоӣ мекунанд дар шоу барномаи муҳити зинда ва инчунин хотиррасон мекунам, ки ҳамроҳи мо ҳастанд инҷо падари Комилҷон, устод Қобилҷон Зарипов. Хоҳиш мекунам, як кафкӯби баҳрашон. Шунавандагони гиромӣ, хотиррасон мекунам, ки сарпарасти кулли шоу барномаи муҳити зинда ширкати Тисел мебошад. Тисел нуқтаи дастрас ба дунёи рақамӣ. Комилҷон, мухлисонатон мегӯянд, ки шумо клипҳои нав кам мебароред. То ҷое ки ман медонам, барои чӣ ин гуна аст? Чунки шумо тақрибан ҳар рӯз дар тӯи маъракаҳо ҳастед, вақт надоред. Ҳамин гуна аст? Албатта. Хуб, аввалан салому дуруди худ ва аҳли ҳунарро ба шумо мерасонам ва миннатдор ҳастам, ки бандаро имрӯз дар барномаи худ таклиф кардед. Саломат бошед. Ташаккур, ки даъвати моро пазируфтед. Саломат бошед. Чун мегӯянд, ки шакара камаш хуб аст. Аз ҳамин лиҳоз намехоҳам, ки ҳар чиз зудтар таронаҳои ман аз фикру хаёли мухлисон дур шавад. Бигзор, ки ташнаи таронаву сурудҳои ман бошанд, бигзор, ки интизорӣ кашанд, ки кай сарондаи дӯстдоштаашон клип таронаи нав омода мекунанд. Хуб, фикр мекунам, ки мухлисонатонро зиёд интизор накунему, бо суруди аввал, як суруди ҷаззоб шояд шавад, барномаро оғоз кунем. Чӣ гуфтед? Албатта. Кадом суруд мешавад? Фикр мекунам, ҳамун суруди дӯстдоштаи мухлисон, таронаи Яғноб аз шодравон Абдулло Султон аст, ки бисёр бароям писанд буд ва хостам, ки дубора ин сурудро зинда кунам ва шукрона мекунам, ки суруд заррае бошад, мухлиси худро боз дубора пайдо намуд. Суруди Яғноб дар иҷрои Комилҷон Зарипов. Яғноб бамурам, тагоби яғноб бамурам, халқҳои азизи Тоҷикистон бамурам. Яғноб бамурам, яғноб регистона, ишқи духтари яғноб балои ҷунай. Яғноба оба ширин, кӯҳош ҷома симин, дилдори нозанинам даруш моҳу парвин, дилдори нозанинам даруш моҳу парвин. Монандаи ман наёби дар умри سیمی دلداری نازنینم دروش ماه و پروین دلداری نازنینم دروش ماه و پروین. دلداری نازنینم دروش ماه و پروین دلداری نازنینم دروش ماه و پروین دلداری نازنینم دروش ماه و پروین. Аз синни чанд солагӣ шумо ба сурудхонӣ шурӯъ кардед? Аз рӯзе ки худро шинохтам, чун ҳамагон медонанд, ман дар оилаи санъаткор, дар оилаи ҳунарманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон устод Қобилҷон Зарипов таваллуд шудам ва ба воя расидам. Аз ҳамон рӯзе ки чӣ тавре гуфтем худро ки шинохтам, аз хурдӣ ман дар ҳамон дохили суруду мусиқӣ будед, калон шудед, ба воя расидед. Вуҷуди ман таронаву мусиқӣ буд, чун муҳити мо муҳити таронаву суруд буд. Аз хурдӣ ҳамроҳи падар мерафтам дар тӯи маъракаҳо, ҳамроҳшон будам ва шукрона мекунам ки ба орзуи худ расидам. Аз аввал падар ростӣ зид буданд, чун ҳамагон медонанд, на ҳамагону бисёр нафарҳо фикр мекунанд ки ҳунарманд шудан осон аст, лек пастию баландиҳои бениҳоят калон дорад. Ҳар кас дар ҳамон баландии худ истода наметавонад. Аз ҳамин лиҳоз намехостанд ки фарзандашон азоб кашад ва хушбахтона аз соли хато накунем аввалин таронае ки ҳамроҳи падар сароида будам ин 1 январи соли 2000 буд. Ба хотиратон мондааст? Ин дар саҳнаи калон буд? Дар саҳнаи калон, дар филармонияи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи устод Акашариф Ҷураев. Як таронаи наврӯзӣ буд ҳамроҳ бо тариқи зинда. Фикр мекунам қадамҳои нахустин ки зинда буд ва шукрона мекунам ки то ин дам дар тӯи маъракаҳо бо сабку услуби зинда ҳунарнамоӣ мекунам. То ҳол ки суруд месароед, ягон маротиба шуда буд ки масалан гуфтед ки баҳс мекунед сурудхониро, намехоҳед ки масалан ҳунарманд бошед, ба дигар касб мегузаред? Умуман ин гуна фикрҳо дар саратон буданд? Фикр мекунам ки ягон кор бепастию баландӣ намешавад. Бале, бале, албатта. Аз ҳамин лиҳоз буданд ҳолатҳое ки мехостам баҳс кунам, лекин як сухани падар ҳамеша дар ҳамин фикру хаёли ман аст ва гуфтанд ки ҳангоме ки аллакай қадам дар ҳамин ҷода ки мондӣ, то охир дар ҳамон майдон бозӣ кун. Фикр мекунам ҳамин сухани падар барои ман як мотиватсияи калон буд. Метавонем ба суруди навбатӣ гузарем? Албатта. Кадом суруд мешавад? Суруди инсанам аст бо сабку услуби, яъне уфарӣ, бо сабки услуби хатлонӣ. Беҳтарин, маромад. عاشقی تو بودم نمیدانستی، این سنم قبضه به جورا جان، این سنم قبضه به جورا جان، من صادقی تو بودم نمیدانستی، این سنم قبضه به جورا جان، این سنم قبضه به جورا جان، از بین همه зеба ҷура ҷон. Е ман лоиқи ту будам намедонистӣ, ин санами қаба зеба ҷура ҷон. Ин бӯи бунафша дар ҷаҳон афтодааст, ин санами қаба зеба ҷура ҷон. Е дил дар пайи ёри меҳрубон афтодааст, ин санами қаба зеба ҷура ҷон. Е дил мехоҳад ки ҳар замонат бинад, ин санами қаба зеба ҷура ҷон. Ин роҳи дароз дар миён афтодааст, ин санами қаба зеба ҷура ҷон. Ин санами қаба зеба ҷура ҷон, хандаҳояш гули себа ҷура ҷон. Ин санами қаба зеба ҷура ҷон, хандаҳояш гули себа ҷура ҷон. Хандаҳояш гули себа ҷура ҷон, хандаҳояш гули себа ҷура ҷон. Дар ҷашну маросимҳо лаҳзаҳои ғайриоддӣ ва хандаовар зиёд мешаванд. Хуб, бо шумо низ ҳамин гуна ягон лаҳзаҳое буданд, ки ба хотиратон монда буд? Ҳастанд, ҳолатҳои ногувор мешаванд ва ногуфта намонад, анамон соли аввале ки ман рӯи саҳна баромада будам, 1 январи соли 2000 сол, таронае ки хонда будем, аз лиҳозе ки мардум бисёр буд, дар яъне ки як ваҳм маро зер карда буд, дар ҳамонҷо ман сурудро албатта ҳангоме ки бояд ҷои ман сароида мешуд, ман худамро гум кардаму таронаро гум накардаму ҳамун ҷои хондан албатта. Ва ин фикр мекардам инам хуб буд, чун мардум донистанд ки тарона таронаи зинда аст. Ҳамин ҳолатҳо албатта бисёр мешаванд дар тӯи маъракаҳо, албатта дар барномаҳои консертӣ бе ин намешавад. То ҷое ки ман медонам, шумо бо Ҷаҳонгир Зарипов хештабор, яъне ки амакписар ҳастед, ҳамин тавр? Барои чӣ бо Ҷаҳонгир ягон дуэт намехонед? Баъзеҳо мегӯянд ки муносибататон он қадар хуб нест. Ин рост аст? Фикр мекунам ки на, мо писарамак ҳастем, яъне Ҷаҳонгир фарзанди ҳунарманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Хурсандмурод Зарипов ҳастанд. Шояд дар оянда як таронаи якҷоя албатта ки сароем. Шумо ягон маротиба ба Ҷаҳонгир пешниҳод карда будед? Ростӣ на, то ҳол на. Ҷаҳонгирам пешниҳод накард. Фикр мекунам ки метавонем ба суруди навбатӣ гузарем. Бигзор, мехоҳам ки ин навбат як таронаи халқӣ, таронае ки дилбари мастчоҳӣ аст, хостам як навгонӣ бошад, фақат дар муҳити зарбӣ, фақат бо ҳамроҳи албатта доира барои мухлисон сароида бошад. Беҳтарин, маромад. Гаштаам ман мубталои дилбари мастчоҳие, ҷони ман бодо фидои дилбари мастчоҳие. Гаштаам ман мубталои дилбари мастчоҳие, ҷони ман бодо фидои дилбари мастчоҳие. Шона ҷунбонӣ бубину остин афшониаш, дил бирақсад бо ҳавои дилбари мастчоҳие. Шона ҷунбонӣ бубину остин афшониаш, дил бирақсад бо ҳавои дилбари мастчоҳие. Дил бирақсад бо ҳавои дилбари мастчоҳие. Мехиромад ҳамчу кабке чеҳраи миҷгони ман, кошке ки пеш аз ба пои дилбари мастчоҳие. Шӯри ӯ додар сарам 70 мӯям шуд сафед, оҳ аз чашми сиёҳи дилбари мастчоҳие. Шӯри ӯ додар сарам 70 мӯям шуд сафед, оҳ аз чашми сиёҳи дилбари мастчоҳие. Оҳ аз чашми сиёҳи дилбари мастчоҳие. Дил бирақсад бо ҳавои дилбари мастчоҳие. Дар бораи нақшаҳои ояндаатон метавонед каме нақл кунед? Мухлисонатон ягон сурудҳои нав, клипҳои навро интизор шаванд? То охири ҳамин моҳ албатта як таронаи нав аст, як тарона барои ҷавонон, таронаи ошиқӣ аст. Ва бо клип таронааш мехоҳам пешкаши мардум намоям. Баъд аз он боз як таронаи дигар омода кардагӣ ҳастем барои бахшида ба, яъне дар арафаи соли нав. Нақшаи барномаи консертӣ албатта дорам. Барномаи консертӣ бигзор ки консертӣ зинда бошад ва фикр мекунам ки барои ин бисёрам вақти ҳам калон лозим аст. Агар мухлисон розӣ бошанду дастгирӣ кунанд, албатта ки як барномаи хуби консертӣ зинда пешкаш мекунам дар соли 2024, худо агар насиб карда бошад. Ва инҷо як мухлисатон суол доданд, ки чанд то фарзанд дорад Комилҷон? Шукрона мекунам ки то ин дам, то имрӯз соҳиби се фарзанд ҳастам, соҳиби зиндагии хуб: Умарҷон, Усмонҷон ва Абубакрҷон. Хуб, чӣ фикр доред, фарзандонатонро низ ҳунарманд мекунед ё ин ки намехоҳед ки масалан касби шуморо? Баъд аз оне ки падар мешавӣ, баъд анамун сухани падар мерасад ки албатта ки намехоҳам, ростӣ намехоҳам. Бигзор худашон кадом касбро ки дилашон мехоҳад. Ман дилам ки хост, ман дар ҳамин равия омадам. Агар ки дилашон ки хоҳад, марҳамат, лекин ман маҷбур карда наметавонам. Бале, бале. Чунки санъаткор шудан ин кори маҷбурӣ нест. Бале, дуруст. Мо мефаҳмем имрӯз ки нарху навои тӯю маъракаҳое ки шумо ҳамроҳи падаратон меравед чӣ қадар аст. Хуб, умуман онҳо фарқ доранд? Масалан, оши наҳор аз тӯй фарқ мекунад? Албатта, акун оши наҳор ман намеравам бисёр, яъне ҳамун заказом дар ман мебиёд, мегӯяд оши наҳор, лекин ман ҳамроҳ намеравам. Чунки сурудҳои шумо бештар рақсӣ барои тӯй ҳастанд. Бале. Баъд фикр мекунам ки бисёрам як ошинаҳорам осон нест. Бале, бале. Аз ҳамин лиҳоз ҳамроҳ танҳо дар тӯи маъракаҳои рақсӣ ҳастем ва шукрона мекунам ки то имрӯз ба орзуям расидам ки даъват мекунам ки ҳамроҳи падар биёед ё ки падарро даъват мекунам ки ҳамроҳи писар биёед. Комилҷонам мебиёд миёни. Имрӯз мо якҷо ҳастем ва нарх дастрас аст. Бале. То имрӯз ягон нафар норозӣ набуд. Беҳтарин, беҳтарин. Хуб, биёед барои мухлисонатон, масалан шояд ягон нафаре ки моро айни ҳол гӯш карда истодааст, дар ояндаи наздик тӯй дорад ва мехоҳад шуморо даъват кунад, тақрибан аз 10 000 зиёд аст? На. Беҳтарин. Яъне фикр ман ба иззати нафси ягон кас расидан нестам. Бале. Метавонам ки аз 10 000 зиёдам ман. Бале, арзанда ҳастед, метавонед хоҳиш кунед. Бале, ихтиёр доред. Яъне ки базмое ки меравем, худ аллакай мебинӣ, ҳис мекунӣ, лекин шарту шароити мардуми имрӯзаро нигоҳ карда фаъолият мекунед. Албатта намехоҳам ки бо қарз, бо ҳамун маҷбурӣ, бигзор ҳам маблағе ки медиҳанд зарре бошад, онҳо розӣ бошанд. Ҳар он чизе ки имрӯз мо ҳамроҳи падар шудем, ҳамроҳи аҳли гурӯҳ, ин бо розигӣ анамун дуои падару модарон, дуои анамун соҳибои тӯй буд ки бо розигӣ маблағашонро ба мо доданд ва бовар кунед, чандин оилае ки ҳастанд, мо тӯи фарзандоша гузарондем. Ва фикр мекунам ки суруди ҷамъбастиро месароем ва суханро ба устод медиҳем. Чӣ гуфтед? Бигзор бошад. Мехоҳам ки як тарона аз падари бузургвор ки пеш мехонданд дар васфи ватани азизамон Тоҷикистони азиз, бо ҳамин суруд ҷамъбаст кунем ва аз хурдӣ ҳамин таронаро хато накунам, соли ҳазор, боз падар хубтар медонанд, соли 1993 94 буд ҳамин тарона буд ва хостам ки ҳамин сурудро дубора зинда кунам. Имрӯз барои мухлисон бори аввал мехонам. Баланди ту меҳробу минбарам, ҳар пора санги ту болину бистарам. Кӯҳи баланди ту меҳробу минбарам, ҳар пора санги ту болину бистарам. Эй ҷони ман ватан, имони ман ватан, эй ҷони ман ватан, имони ман ватан. Аз дашт додаман бо обу хоки ту пайваста ҷони ман, бо обу хоки ту пайваста ҷони ман. Эй ҷони ман ватан, виҷдони ман ватан, эй ҷони ман ватан, виҷдони ман ватан. Кӯҳан сомони нав кунем, дар кишвари кӯҳан сомони нав кунем. Эй ҷони ман ватан, армони ман ватан, эй ҷони ман ватан, имони ман ватан, эй ҷони ман ватан, виҷдони ман ватан. Ва навбатро метавонем ба устод диҳем. Марҳамат устод, салом алейкум, хуш омадед. Ман аввалаш салому дуруди худро ҳамчун меҳмон, ҳамчун имрӯз дар ҳамин худи корхонаи шумо ки радиои нав ҳаст, ҳамчун мухлис имрӯз иштирок кардам. Беҳтарин, ин барои мо фахр аст, ифтихор аст. Бисёр шодам ки ҳамроҳи фарзандам имрӯз дар хизмати мардуми шарифи Тоҷикистон ҳастам. Бале. Гирди номи падар чӣ мегардӣ? Падари хеш шав агар мардӣ мегӯянд. Бале. Ташаккури зиёд устод, хуш омадед бори дигар. Комилҷон, шумо низ хуш омадед. Хуб, марҳамат ба мухлисонатон, ба шунавандагони мо агар ягон сухан гуфтанӣ бошед. Бигзор ҳамеша аз даргоҳи Худованд баҳрашон сиҳатӣ, саломатӣ пеш аз ҳама орзумандам. Ҳамеша дар хонадошон тӯй бошад, тӯй бошад. Мо санъаткорон кадом нафаре ки дилашон мехоҳад хизмат дар хизмат бошем. Беҳтарин, беҳтарин. Ташаккур, ташаккур ки даъвати моро пазируфтед, имрӯз ҳамроҳи мо будед. Устод, бори дигар хуш омадед мегӯям шуморо. Ва шунавандагони азиз, хотиррасон мекунем ки сарпарасти кулли шоу барномаи муҳити зинда ширкати Tcell мебошад. Tcell нуқтаи дастрас ба дунёи рақамӣ. Ва инчунин шумо метавонед барномаи пурраро баъд аз чанд рӯз дар YouTube канали Радиои Нав тамошо кунед ва дар зери комментарияҳо фикру андешаҳои худро нависед ва инчунин дар барномаҳои оянда киро дидан мехоҳед, метавонед дар он ҷо нависед. То боз дид ва то боз шунид. Хайр, дӯстони азиз. Новое радио. Новое радио.